Мардак чӣ кардӣ? Ёфте? Ёфте буза? Агҷо меоӣ? Чӣ хе нигоҳ кард? Ёфте буза? Чӣ хел нигоҳ кунам бо? Ҳа? Буза гум мекунӣ бо? Чӣ хел нигоҳ мекунӣ, гап мезанӣ? Забону дуруст гап мезанӣ? Э, худои ман гум кардам. Буза гум кардӣ бо, дар калаи ман мезанӣ бо? Хай, яке гуфтум, шӯхӣ кардам. Ки яке? Мехоҳам ман ҳамин чанд рӯзи дар на адил, на дашт монд. Буза кодагаш ман шӯхӣ мекунам ба? Ман чӣ кор кунам? Ман гунаҳкорам. Ту дар ин хона буза ҳамин зиёда. Омадам, дидум, манам хел, манам хел нақшор кард, алаф хӯрд, де. Бирав. Бирав буза ёб биёр, ман корам. Девона шудиям, чӣ шудиям? Марда? Чӣ мегӣ? Э, ёфту. Буза, буза ёфтӣ? Э, марда, ёфту. Кани? Буза не. Чӣ? Мегум ки радио эълон намекунӣ? Э, дар радиои маҳаллӣ се бор эълон кардам, се бор ёфт нашуд. Маҳаллӣ дар ни ноҳиявӣ да охи. Ноҳия? Ҳа? Мегӣ ноҳия баромада? Яки мардак, а? Хай, хай, майлаш. Мардак ҷон. Майлаш. Я рави. Шогирд, шогирд. Тайёрам. Тайёр? Ҳа. Гӯш кун. Баъд ки ҳамин хабар тамом шуд, хабарро тамом шуд, охир намоиш ки тамом шуд, тугмача зер кун. Ки гапи зиёдтӣ эфирба наравад. Мана ин эълон нав овардам, ина. Я буз гум шудагия. Хуб ми? Ина баъд хон. Баъди вай баъд ин эълони бузам хон. Майли. Гапа фаҳмидӣ? Мана он сафари гузашта аз раис ду бор огоҳӣ дод, ки гапҳои зиёдтирам рафта истодааст дар эфир. Фаҳмидам. Ин сафар ҳар рӯз дарс мекунад инҷа. Фаҳмидам. Ё худам хонам? Не, не, устод, ман тайёрам, ман валлакай тайёр. Чӣ гуфтам? Кани як бор. Ҳамин ҳама эълонҳоро хондум, ҳама чиз ҷобаҷо кардам, вақти охири намоиш шуд, ҳамин тугмача зер мекунӣ, ки овоз зиёдтӣ наравад. Ханзан. Ханзан. Ман бо анҷо бо нигоҳ мекунам. Охирони нахонам. Ҳам дигаро хон, охирон эълони буза охирон хон. Фаҳмидӣ? Хоб. Хабар, хабар, хабар. Оё давоми филми «Ҳомиён» агар тарҷума шавад, дар бозору мағозаҳо пистолети пластмассӣ мемонда бошад ё не? Имрӯз бикӯш, чу метавон кӯш, ки оташ чу баланд шуд, ҷаҳон сӯхт. Баклажкаҳо дар ҷӯйборҳои шаҳр мисли моҳӣ сайлкунон мегарданд. Оё коркунони хоҷагӣ онҳоро ба чангак меқапида бошанд ё не? Писарбачаҳои кӯчаи ҷӯйбор баъди фурӯхтани мед ба фурӯхтани компютер сар карданд. Оё бачаҳои кӯчаи Чашмасор компютерҳоро мехарида бошанд ё не? Инак эълон. Матале ҳаст, ки дарвозаатро занҷир банду ҳамсояатро дузд нагир. Ба мақоли «бузак, бузак, зери корди қассоб нарав, ки соҳибат туро меҷӯяд». Сокини деҳаи Қулухтепа Шоғалӣ бузи кабуди шохчунгаки мӯй кабудашро гум кардааст. Касе ёбад, калонсол бошад, тӯҳфа: ҷома, тоқӣ, миёнбанд, ҷавон бошад, шиму кастуму курта. Оё дузд инсоф дорад ё буз зери корди қассоб меравад? Мемури ин бузта маҳкам банди охи. Ношиди, чавад, куҷо шуд зер карди тугмача?